салом дӯстон, дар охири тирамо вақте ки ла лига ба марҳилаи ҳассосаш наздик мешуд, Барселона ногаҳон тасмим гирифт ки интригаро бештар кунад ва боз собит намояд ки футбол бозиест ки ҳар як бозӣ метавонад ба драмаи алоҳида табдил ёбад. Пас аз пирӯзии бузург бар Малёрка чунин менамуд ки тими Ханс-Дитер Флик дубора дар роҳи лозима аст, аммо тақдир нақшаи дигар дошт. Имрӯз мо оиди бозии дирӯзаи Барселона дар сафар бо Бетис ҳарф мезанем. ҳатман обуна шуда моро то охир ҳамроҳ бошед. ҳар ҳафта мо шоҳиди бозиҳое мешавем ки аз драмаву хоррор дида тамошояш ҷолибтар аст. имрӯз дар Англия дербии Лондон дар нақша аст ки Челси бо Тоттенхэм барои 3 имтиёз вориди майдон мешаванд. оё Челси бо Палмераш дубора ҳавои сард дар Стэнфорд Бриҷ ташкил карда метавониста бошад? фаворити худро бо 1x интихоб кунед ва фоидаи пулӣ низ ба даст оред. он ҷо регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаву канори дунё дастрас мебошад. ана барои шаҳрвандони Тоҷикистон бошад. то 8000 сомонӣ бонус дар аввалин пардохт бо промокоди TG БАРСА пешниҳод мешавад. силкаи бозӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. бозӣ бо Бетис ба саҳнаи ҳақиқии театрӣ табдил ёфт. бо лаҳзаҳои ноумедӣ, ҳолатҳои голзании сершумор ва хотимае ки дар хотири мухлисон муддати дароз хоҳад монд. Дастаи Мануэл Пелегрини ба майдон ҳамчун дастаи омода ба ҳар гуна рақиб баромад. шавқи онҳо ба пирӯзӣ на танҳо дида мешуд, балки дар фазо ҳис карда мешуд ки мухлисон маҷбур мекарданд ки шиддатро эҳсос кунанд. Барселона дар дақиқаҳои аввал ҳамчун қалъаи муосирашуда маҷбур шуд муҳофизат кунад. аммо ҳатто дар баландтарин девор нуқтаи заифӣ ҳаст. ҳар як лаҳзаи бозӣ аз наҷоти афсонавии Иньяки Пеня то голи ҳайратангези Ассане Диао дар дақиқаҳои иловагӣ хотиррасон мекард ки футбол санъатест ки зебоӣ аз бесаросомонӣ ба вуҷуд меояд. ҳисобро дар дақиқаи 39 Левандовски боз кард ва бо пешсафии Барселона дастаҳо ба танаффус баромаданд. нимаи дуюм Де Йонг пас аз ворид шудан ба майдон қоидавайронкунӣ кард ки пеналти ба рақиб овард. онро бошад Ло Челсо бехато иҷро намуд. пас аз паси олии Ямал Торрес кӯшиш кард ки пешсафии Барселонаро таъмин кунад ва голе ба самар расонид, вале ба он ҳам мизбонон посух доданд. дар дақиқаҳои иловагӣ Диао ба Бетис як холи мушкил аз Барселонара буд. роҳбарӣ дар Ла Лига тавре маълум шуд маънои ҳифзи хатоҳоро надорад. ҳар як холе ки аз даст меравад тӯҳфаи рақибон мешавад ки омодаанд аз ҳар як камбудӣ истифода баранд ва ҳангоме ки Реал ва Атлетико омодаанд ки ҳар як хатогии каталониҳоро баҳра баранд, Барселона танҳо як роҳ дорад: ҷамъ шавад ва собит кунад ки дастаҳои бузург бо сарҷамъӣ метавонанд аз диху ҳолат берун шаванд. мо хеле ноумед шудем ки пирӯзиро аз даст додем. ман бояд эътироф кунам ки дар баъзе лаҳзаҳо мо консентратсияи заруриро гум кардем, вале ин бозӣ барои мо як дарси муҳим шуд. фаҳмидем ки ҳар як рақиб омода аст ки бо тамоми қуввааш муқобили мо мубориза барад. мо бояд худро беҳтар омода кунем ва шиддати худро дар ҳар як бозӣ нигоҳ дорем. ман ба бозингарони худ боварӣ дорам ва медонам ки онҳо аз ин ҳолат сабақ мегиранд. дар пеш ҳанӯз бозиҳои бисёр ҳастанд ва мо барои ҳадафҳои худ мубориза хоҳем бурд. шабе ки ҳамчун як қисми оддии чемпионат оғоз ёфт, ба як достони дигар табдил шуд ки пур аз дард, умед ва илҳом буд ва мубориза барои унвони Ла Лига ваъда медиҳад ки яке аз дурахшонтаринҳо дар солҳои охир хоҳад буд. муборизае ки ҳар як мухлисро маҷбур мекунад ки бори дигар ба сеҳри бозӣ бовар кунанд. ба ҳамин тавон дӯстон, то наворҳои баъдӣ хайр.